аз ин бародармон хоҳиш мекунад, ки то ба ӯ кӯмак кунад, яъне ба картааш пул партояд. Аммо ҳангоме ки ин бародар мефаҳмад, ки ӯ духтар нест, яъне дар асл дурӯғ мегӯяд, рад мекунад. боз болои ин ҳама расмҳои ин бародармонро гирифта дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мегузораду ва дар ҳамон расм менависад, ки ман гей ҳастам. Астағфируллоҳ. ассалому алайкум бар кулли мардуми мусалмон, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи корбони умр. бо шумо ҳастам мисли ҳамеша дӯст ва бародари шумо ҳусинҷони муҳаммад. дӯстони азиз, бешак бар ҳамаи мо шумо маълум аст, ки айни ҳол дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёртар дар одноклассник бар мо духтароне менависанд ва мегӯянд, ки аввал ассалому алайкум, баъдан шикоят мекунад, ки бароям кӯмак кунед, дар ғарибӣ ҳастам, кор нест, мехоҳам бо модарам, бо писарам суҳбат кунам. баъдан бо шумо бо тариқи имо ватсап ва бо тариқи номер шинос мешавам ва ҳар он чизе ки шумо хостед ҳамонро баҳри шумо мекунам гуфта паёмак мефиристанд. аммо сад афсӯс, ки дар ин бора чандин наворҳо кардем ва бисёри шумо дашном кардед, ҳақорат кардед, ки чаро духтари тоҷикро ту шарманда мекунӣ. бародарони азиз, мо шарманда накардем. Шармандагӣ онест, ки мо расм, навор ва ҳар чизе ки мегузорем баъдан бо садояш мо шарманда намекардем. Аммо ана ҳамон сабте ки бар мо равон карданд, пеш аз ин духтаре равон карда буд, ки дар саҳифаи иҷтимоияш меҳрангез ном дошт. духтари ҷавон Омина ва ҳамчунин бароям шикоят карданд бо тариқи инстаграм, ки ҳаминҳо, яъне чунин духтарон аз сабти ҳамин духтар истифода бурда бачаҳоро чӣ кор мекунад? Фиреб мекунад. онҳо бо аз мо хоҳиш мекунанд фақат ба хотири Аллоҳ, аз барои Аллоҳ мегӯяд. агар дар асл ҳамон духтар бошад, мо кӯмак мекунем, вале сад афсӯс, ки ин духтар бе ягон далел, бе ягон исбот бароямон фиристода истодааст. албатта ҳамаш бо тариқи сабшения ва аз садои ҳамон духтар истифода бурда истодаанд.